тарзи таҳияи бодиринги шур. Сараввал бодирингҳоро сару нӯкашонро гирифта 5-6 соат дар зери оби равон мегузорем. Баъдан шуста мехушконем. Шибиту сирпиёзу барги мурро низ шуста дар оби ҷӯшомада тар карда мехушконем. баъдан ба зарфҳои поку тоза барои зарфи 2 литра 6-7 дандона сирпиёз, 2-3 дона барги мӯ, шибит меандозем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. баъдан бодирингҳоро илова мекунем. албатта бодирингҳо ҷавон бошанд боз беҳтар аст. ва барои зарфи 2 литра 2 қошуқи ғизохӯрӣ намак мегирем. ба он оби ҷӯшомада истодаро илова мекунем. баъдан барои зарфи 2 литра 2 қошуқча сирка меандозем, сиркаи 70% ва сарпӯшакҳоро монда бо шишабанд маҳкам мекунем. ва қисмати асосиаш акнун банкоҳоро баъди маҳкам кардан 15 дақиқа дар об меҷӯшонем. барои ин кор беҳтар аст зарфи калону кушод гиред. баъди ҷӯшонидан онҳоро сарозер карда 2 шабона-рӯз гарм печонида мемонем. хуб, боз як захираи дигар омода шуд. ташаккури зиёд.